Салом алейкум, шогирдони азиз. Дарси сеюм мо ин дарси атрибутае. Хуб, атрибут чие? Якум ман атрибутро шумо мефаҳмонам. Атрибутҳо дар забони HTML хеле бисёр мешаванд. Хуб, якуми атрибути мо ин чарсет аст. Чарсет вақте ки чарсет нависта шуд, яъни бояд баробарӣ ва дукавичка монда шавад. Инаша мисол мегиред. Яъне ки мақсади атрибутие ки вақте ки дар ҷое ки атрибут эълон карда шуд, бояд обязательно типи қоидави баробар ва дукавичка бояд биёяд. бинед, инҷа ҳам атрибутае. Инҷаш ҳам атрибутае, барое ки чӣ дорад? Баробарӣ дорад, дукавичка дорад, миёнада фармон дорад. яъне ки ҳамиҷа ҳам ҳамхел дорад, миёнашда фармони UTF-8 дорад. хуб, инҳоро атрибут мегӯянд. дар ҷои HTML ки вомехӯрем теги ки нависондагие, баъд аз ӯ баробарӣ мондагӣ, дукавичка мондагие, он атрибут ном дорад. Атрибут ин аст. хуб, кори атрибут чие? Кори атрибут масалан як ректор худаш мисол нами титле. Мисол ректор худаш титле. фармони ректор яъне ки баробарӣ ва бинохунад. ректор кира фармон дода метавонад? ректор дар донишгоҳ чӣ кор карда метавонад? ректор метавонад ки мақсад ки рафта ба корои военӣ сар кор бигирад. Ректор, вазифаи ректор ҳамин аст? Не. яъне ки ректор ҳозир метавонад ки ҳамин ректор рафта UTF ҳаминҷода фармон буда? Не, наметавонад. барое ки ҳар як корхона барои худаш як калони махсусе дорад ва ҳамон калонҳо ҳамашон бигем мо раисшон мегем ё ки мисол мегем калони фалон, шефи фалон корхона ҳам хел мегем. ҳаминҳо атрибут мегӯян. дар HTML инҳоро атрибут мегӯянд. яъне ки атрибут кишид бояд баробарӣ ва дукавичка биёяд ва дар миёнаш фармони онҳо бояд биёяд. ҳар куҷое ки мисол ректор эълон кард, яъне ки иҷа эълон кард ки дар дохили худаш, яъне ки ҳамин калимаро бигӣ. вақте мо мишкара дар болои ҳамин чизи мисол хостимон мебарем, вақте дар болои хостимон бурдем, сразу ҳамин фармона нишон медиҳад. ё ин ки инҷа яъне ки чарсет мо гуфтем баробарӣ мондем, яъне атрибута сохтем. атрибут вақте ки ректор омад, бояд фармон медиҳад. чӣ фармон медиҳад? мега ки UTF-8, яъне ки забони кирилликиро ҳам бифаҳмем. мисли ҳаёте ки ректор меояду ба сӯи муаллимон мега ки фалон синфа мисол фалон донишҷӯра ё хориҷ кунед ё ки дохил кунед. яъне ки мисол ҳамин хел метавонад мисол чанд фармон бида. дохил кунед, сир кунед, бирорен, дигар биёред, нав кунед. мақсад ҳамин хел. ҳаминҳо ҳам ба маънои ҳамира доранд ки мисол чарсет ки нависон метавонад ки UTF-8 бида, метавонад UTF-32 бида, метавонад UTF-10 бида, ё метавонад мақсад переобразоват кунад ё чанд кори дигар, фақат оиди ҳамин шрифтҳо. хуб, ман гумон мекунам уже шумо атрибута фаҳмидем. бо дальше мерем бо атрибутҳои зиёди шумо вомехӯрем. хуб, ин дарси кӯтоҳ буд. метавонем ки агар ягон савол пайдо шид ё дар группа одноклассникда ё ки дар ҳамин видео поёнишда комментарий кунед. ман бо шумода хуб ҷавоб медиҳам. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хайр.